Е, брен гум шуде, хитонам хонумам. Безор шудам ай шумо. Ман мерам, мерам ай Акай хона. Саъди, акай Саъди. И чӣ гапай? Чо кадай қар кадаси? Е, бовар ки безор шудам ай хона. Ман мерам, мерам. Е, бема янгара гап мезанам охи. Е, не, янгар чӣ гап мезанӣ? Боха, чӣ гапай агар хеле қар кадаи? Е, бовар ки ҳамсояҷон ҳамин хонаро пури таракан лағат кардай. Ҳамин дими хом меринам, меги бихезам ку, ай гӯшу таракан мероя, ай гӯшу таракан мероя, ай дирин билин мероя, ай болои сарим мероя. Бура мо безор шудам, ман мерам, мерам ай хона. Е, е, акай Саъди. Е, дардиш осон. Ман маслиҳатат метум. Е, маслиҳат нете, чӣ маслиҳати ҳамши кардем нашиде. Е, ака, маслиҳатат метум, ҳамаш мебуроям, меравам. Маслиҳатат метум. Чӣ хели маслиҳат? Инем хонат ки дор омадӣ, бугӯ ки инем хонада баланд баланд. Э, дар ин хона ҳечи нест, ай бихӯрам гишна мондум, э, дар ин хона ҳечи нест, гишна мондум. Гуфтам бигӣ, о, хичо изо мекашам, мебуроям, меравам. Будуром, хеле бугу ман дар ин хона ҳечи нест, ай гишна мондум, э, дар ин хона ҳечи нест, ай гишна мондум. Ман мероям, мерам. Мебуроям, меравам. Изо мекашам, мебуроям, меравам. Ай, раҳмат. Саломат бошӣ, хеле гизадагӣ наки, қар накака. Осон ай кораш. Раҳмат, ҳамсоя. Саломат бошӣ. Дар ин хона ҳечи нест бихӯреме, дар ин хона ҳечи нест бихӯреме, гишнагиду мурдуме, гишнагиду мурдуме. Дар ин хона ҳечи нест бихӯреме, дар ин хона ҳечи нест бихӯреме, гишнагиду мурдуме, гишнагиду мурдуме. Э, чӣ гуфти сабади занаки ҳамсоятра? Вақти сай? Ҳеч, мега пули лифта бите. Чӣ пули чӣ? Пули лифт. Пули лифт? Ба намеё ки мо лестница қати мебуроем, мефуроем. Гуфтум, мо ба лестница мефуроем, мебуроем. Гуфтум, мо сеюм этаж нем, лифта чӣ кор мекунем? Хела хай пули лестницара бите нагане. Оҳо. Биё. Э, ассалому алайкум. Е, салом алейкум. Сози ҳамсоя. Е, бира гум ша ҳамсоя, қити ҳамун совети доди ки те. Бо чӣ гап шид охи? Гуфтагите кардум. Кадом гуфтаги ман? О, ҳама тараканора. И баъд чӣ, таракано буромада рафтан охи? Е, не, хоб будум хонада, нисфи шаб. Якем ҳамин пуштум тап-тап шид. Ҳамин гаштам нигоҳ кардам, як миллион таракан ҷамъ шидай. Во! Во! Гуфтам бихе хуҷин, авход овардем те бухӯр. Дада, защита кунед охи? Зада! Э, защита э, дуда. Э, э, отат касала да ҳамин вақт мехезиам хеле кор мекунӣ ту. Охи, оча, ман мусобиқа дорум. Мусобиқа дорӣ, баъдам отат рафта гурӯша мезанӣ. Бира дар хона бозӣ кун. Тез кун. Бира тез ду хона. Э, Дилшод? О, Дилшод. Дилшодҷон, бачам я духтур файрод накарди, отата би давлениш баланда. Ола пас нашида? Олам пас нашида. Чӣ хеле ота? Файрод ки бачам я. Файрод накарди я духтур бачам. Духтурро телефон кардам. Духтуро бандан оча. Ягон таш мега ки омада наметонем, раҳтон дуртара, чӣ кор кунам намедонам. Охай духтурам, духтур ки раҳш вай о ҳамсояра файрод ку, охи нами ҳамсояи химона дар ба девола файрод духтура охи. Охи. Акай Ҷамолиддин. Акай Ҷамолиддина файрод ку. Э, ӯ Ҷамолиддин духтури ҳайвона, бойтор. Э, фарқиш чи охи, ҳардуш яга охи файрод камра. Ҳама файрод ку. Бира бачам ҳамра. Ҳами хекне? Ҳо, бира бачам. Бира, бира бачам. Фарқиш чи мефаҳма ку охи, фарқиш чи охи. Ина мардак ҳози файрод мекуна. Кама как дига тоқат ку. Заманҷон. Дилшод рафт? Ҳо, рафт, рафт, ҳози меёра духтура. Об биёр, об. Овуд биёр. Ҳози мардак ҳози овуд меёр. Тез кун. Ака, биё марҳамат кунед. Хуш омадед, биё. Тинҷӣ. Отама маззаш нест ака. Аки Ғиёсдина. Ҳамин тасб тамоман намефурӯяд. Ду рӯз шид ака. Е, худо нигоҳ дорад. Ҳамин ка духтуроро занг мезанем, намеоян охи, мегӯянд камтар кор дорем, раҳтон дора гуфта. Хай ман як бор ҳозир худам Як шумо бинед. Марҳамат гузаред. Як бор мебинам. Ама, отам защита накардам, шумо защита кунед. И додари кенҷагӣ. Камтар эркачоб да, эркачоб. Боксёр мешад, боксёр мешад. Қанда таза. Акам куҷо буд? Манам ҷиштагиам. Дуруст аст. Ин касали шумо хел вай. Не, шумо дар болои почаи дадам шидед. Узр, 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 узр. Ҳозир ман як Ман нафаҳмидиам ҳамин почак будагиша. Худоё, Худовандо шифо диҳ, ҳамин шифо диҳ. Аки Ғиёсиддин, чӣ гап шуд, тинҷӣ? Я ду рӯз шуд ки ҳами дилам ғам додеса. Э, хони дил сӯзад, ба худо дил будаса? Бале, бале. Дилшодҷон, куштан дар кун. Кори худам рафтем, бахшиш. Дилатон, ҳа, дилатон. Бале, бале. Кай боз? 2 рӯз шида, доктор. Хай, ина роҳи шифош ҳаст, ҳамсоя, ҳаст, ҳаст, ҳаст. Ҳаминро мегуфтен, докторҷон. Акнун чӣ гум, аз ҳамин хонаи шумо то маркази шаҳр, аку куҷоша гум ман? Ҳамин сирк аст ку, сирк. Аз ҳамин хонаи шумо то ҳамон ҷой чанд километрае? Я 55 километр ҳаст. 50-та гӯида? 50-та. Ана ҳавага пагоҳ саҳарӣ мехезед, ҳамин пиёда меравед то ба сирка, баъд пиёда мебиёед. Баъди нисфирӯзӣ бо як пиёда меравед, бо як пиёда мебиёед. Худо агар хоҳад, дили шумо соат кор мекунад. Докторҷон. Худо хоҳад, нағз мешед. Ягон варианти осонаш нест? Ин раҳ дуру дарози бад. Хай, дуюм роҳаш ҳаст. Агар дуюм роҳаш нашавадам, баъд сеюм роҳ масалан гирем. Мекушем, хай, қассобхонаи шаҳр да метим, нархи нағз да меравад. Э, ман ҳама кори худам барафтам. Вай да одамизод вай мешад ку. Дуюм роҳаш ҳаст. Дуюм роҳаша ман дорам. Бачаем, як рав ҳамон чоя хабар гир. Чой бошад? Ҳа, чой. Чой хабар гир. Дилшодҷон, ҳамин чойи кабути қатӣ сиё алдраш карда биё. Хуб, хуб. Ҳамин, я? Кофе, яъне ки гуфтаистам дада. Ина сига инҷо гап аст. Мана, хай, завҷатон холаи, номаш чи, Маҳбубахонам одами нағз. Ана чанд сол шуд зиндагитон ба ҳардутон? 31 сол. 31 сол. Ана и ҳалолатон буд. Ана анавай нав ранги ҳамин ду гул агар якҷо шавад, тую тамошоҳо шавад, хотиратон ба мебиёред. Фаҳмидед ме? Нав шиносоӣ, фаҳмидед? Фаҳмидед? Ана нав хонаи бахт ба медоред ку, ишқу муҳаббат, алав, чӣ хел буд? Худатон фаҳмидеда? Фаҳмидеда? Ана ҳавай як рӯз ба як 4-5 маротиба такрор мекунед ҳамин чиза. Худо агар хоҳад, дилатон соати электронӣ бо ин беовоз кор мекунад. Бовар кунед. Як рӯзда 5 маротиба? Ҳамту. Агар илоҷаш бошад, 6-7 маротиба. Аста, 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 аста. Дилшодҷон, падарата хабар гир, Дилшодҷон. Докторҷон. Лаббай. Аэр пеши сирк мерам, миём, вай осонтара. Мегум, Саъдӣ, унам ҷо ошхона буд? Поёнда? Ошхона буд. Бӯи шашлик, бӯи шашлик биромаде. Маъқул шид? О, маъқулум шид. Хай, рафтем, агине як бори дига пеш мегзарем.